салом бачаҳои ширин, дарси навбатиамон ро аз рӯи китоби алифбо оғоз менамоем. имрӯз мо бо шумо бо ҳарфи нав ошно мегардем. ин аломати сакта аст. дар забони тоҷикӣ аломати сакта ҳамчун ҳамсадо ҳисоб мешавад. тарзи навишти аломати сакта чунин аст. ҳоло ба фикрам шумо савол доред ки чаро аломати сакта фақат якто навишт дорад, яъне ки бо ҳарфи калонаш нест. ба ин савол мо ҳамин ҷавобро додани ҳастем ки бо ин ҳарф, яъне ки бо ҳарфи аломати сакта дар забони тоҷикӣ ягон калима сар намешавад, яъне ки ҳарфи аломати сактаи мо фақат дар мобайн ва охири калимаҳо меояд. тарзи навишти аломати сакта дар хат чунин аст. биёед мо ин ҳарфро дар тахтаи синф менависем. аломати сакта чунин навишта мешавад. биёед калимаҳои зеринро мехонем. самеъ, мехонанд, мехонанд. маъруф, фанҳо. шеър, саъдӣ. аъло. бурро. наъл, мегиранд. баланд. шамъ. бачаҳои ширин, аломати сакта дар забони тоҷикӣ асосан дар мобайн ва охири калимаҳо меояд. биёед якчанд калимаҳоро мо мисол меорем. эълон, шаън, меъмор, наъл, лаълъ, шуъла, лаълӣ. акнун тарзи навишти якчанд калимаҳоро дар хат мо дар ин ҷо мебинем. шеър, бурро, баланд. данро давом медиҳем. ҷӯраҳо. самеъ, саъдӣ ва маъруф дар синфи мо. мехонанд. самеъ، саъдӣ ва маъруф дар синфи мо мехонанд. онҳо аз ҳамаи фанҳо. баҳоӣ аъло мегиранд. онҳо аз ҳамаи фанҳо баҳои аъло мегиранд. самеъ, шеър, мехонад. самеъ шеър мехонад. овозаш. бурро ва баланд мебошад. овозаш бурро ва баланд мебошад. ҳамаи. мо шеърро дӯст медорем.
می‌داریم. همه ما شعر را دوست می‌داریم. بچه‌های شیرین، در همین جا درس امروزه ما به پایان رسید. شاد و پیروز باشید.